нарзиқул ҳамроев мудири кулли ширкати ҳавопаймои Asia Airways Тоҷикистон рӯзи 10 ноябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ин ширкат масъулияти пардохти ҷуброн ба хонаводаҳои ҳалабонҳои дар Судони Ҷанубӣ ҳалокшударо ба дӯш намегирад. Як ҳавопаймои борбари AN-12, ки дар ширкати Asia Airways сабти ном шуда буд, рӯзи 4 ноябр дар фурудгоҳи Ҷуба, пойтахти Судони Ҷанубӣ, болои шаҳраки моҳигирон афтод. Дар натиҷаи ин сониҳа 36 нафар ба шумули 6 узви экипажи ҳавопаймо, 5 шаҳрванди Арманистон ва як шаҳрванди Русия ҳалок шуданд. вазорати корҳои хориҷии Арманистон қаблан хабар дод, ки ҷасадҳои ҳалабонҳои армании ҳалокшударо дар ин ҳафта аз Судони Ҷанубӣ ба Ереван хоҳанд овард. Сухангӯи вазорати хориҷии Арманистон ҳамчунин гуфт, ки пардохти ҷуброн ба хонаводаҳои ҳалабонҳои ҳалокшударо ширкати Тоҷикистони Asia Airways бар ӯҳда гирифтааст. аммо Нарзиқул Ҳамроев, мудири кулли ин ширкат, ин хабарро рад карда иброз медорад, ки касе аз мо чунин ваъда надодааст. Ин мушкили мо нест, ин мушкили онҳоест, ки дар он ҷо парвоз мекарданд. ин ба мо дахл надорад. На Тоҷикистон, на ширкати Asia Airways ягон хел масъулият надоранд дар баробари ин қазия. Ширкати Asia Airways мегӯяд, ҳавопаймои суқуткурдаро бар асоси шартнома бо молики он ширкати Ala International, Иморати Муттаҳидаи Араб, аз сӯи ширкати Судони Elliott Service Limited истифода мешуд. Дар изороти ширкат гуфта мешавад, ки дар ҳавопаймо ҳатто асл се ҳарфи аввали номи Elliott Service Limited навишта шудааст. ин ҳавопаймо дар Тоҷикистон ба гуфтаи масъулоти ширкати Asia Airways танҳо сабти ном шуда буд. дар ҳамин ҳол хабаргузории Associated Press иттилоъ медиҳад, ки ҳарчанд ҳавопаймо боркаш буд, аъзои экипажаш барои ҷайби худ ҳамкор мекарданд ва дар рӯзи сония дар дохили ҳавопаймо ҳудуди 30 мусофир низ парвоз мекард. Биёб Эппен дар Палош дар як созмони байналмилалӣ кор мекардааст ва он рӯз баъди аёдати наздиконаш мехост ба ҷои кори худ баргардад. ӯ гуфтааст, дар яке аз кӯчаҳои Ҷуба барои ҳаққи парвоз дар ин ҳавопаймо 500 фунти судонӣ, муодили тақрибан $30 додааст, вале чиптаи расмӣ надошт. бо ин ҳол вазорати нақлиёт ва роҳу кӯпрукҳои Судони Ҷанубӣ гуфтааст, таҳқиқи иллатҳои сониҳаи ҳавопаймои AN-12 идома дорад ва як аз фарзияҳо эҳтимоли ба иллати вазни аз меъёр зиёди борҳоест, ки ин ҳавопаймо бояд ба Палоч мебурд. Ба гуфтаи масъулони ин вазорат, ҳавопаймои суқуткарда дар рӯзи сонияаш аз рӯи як таъҷири маҳаллӣ кирос шуда буд.